یک روز دو روز سه روز خیر خدا با شکر سه روز مثال شده نخواست 7 روز باشه. ин сокинони бинои баландошона дар маркази пойтахт талаб доранд масъули ширкати сохтмонӣ мушкилашонро ҳал кунад. мушкили ин сокинон набуди обу лифт аст ки зиндагиашонро сахт кардааст. беш аз як ҳафтае ки дар тоҷикистон сардӣ ҳукм фармост, бошандагони ин бино обро аз кӯча ба манзилашон мекашонанд. 7 روز شده است که آب نداریم. امروز هفتم روز. من هفتم اتاج با زندگی میکنم. لیفتامون کار نمیکند از ماه آگوست. هفتم اتاج من گودکم قطعی باکلاشکای ساتیل قطعی آب کشیدنده استم. یک مسئول وای هست از شرکت هست. گپ میزنیم میشد. نمیدونم کی میشد. асабонияти сокинони ин бино бештар аз бепарвогии масъулин аст ки то имрӯз шикояташон бепосух мондааст. онҳое ҳам ки барои кашонидани об аз берун ба хона дастёр надоранд, маҷбуранд соатҳо вақти худро ба ин кор сарф кунанд. хона ба набудани об ин ози проблемаи асосӣ мебошад, барое ки мо ҳам ҳар рӯз ман камаш ба 10 сатил об мекашонам, барое ки 2 гудаки майда дорам, бо оилам ҳомиладор 9 моҳ ба. ин проблемаи асосии ҳозираш ба. ана проблемаи лифт. ман моҳи апрел буд ки инҷа зиндагӣ дорам. моҳи апрели соли гузашта. ҳозир ҳисоб кунед 1 сол хариб мешад. сокинон мегӯянд бар асоси шартномаи дутарафае ки бо ширкати сохтмонӣ Arconstruction доранд, қарор буд ки пас аз 2 сол бино пурра супорида шавад, аммо бо гузашти бештар аз 3.5 сол ҳанӯз сохтмонаш ба анҷом нарасидааст. масъулини ширкати Arconstruction ки ин биноро сохтааст, нахостанд дар дурбини радиои озодӣ суҳбат кунанд. як масъули ин ширкат ки шикояти сокинони ин биноро мешунид, ба хабарнигорон иҷоза надод дохили бино шаванд ва ҷои холии лифтро сабт кунанд. ин бинои навсохти баландошонаро ширкати Arconstruction дар ҷои бинои 4-ошонаи шӯравӣ дар наздикии донишгоҳи аграрӣ бунёд кардааст. дар чанд соли ахир дар пайи иҷрои барномаи бозсозӣ ё ба истилоҳ геймплани душанбе, сохтмони биноҳои баландошона ва тахриби биноҳои қадимӣ дар Тоҷикистон зиёд шудааст. масъалаи обда қисм мекашем. масалан мана мебирем ба клашкоти об мекашем. мана ин берун сколски хавхи лиғжонак. худо аврӯз накана об кати меғалти меафти дасту почои мо исни солда ҷобаҷо намешам. хонаи шумо буду баъд кучонда вай кардан? мо буд кучондан бо ҷоҳамонда ҷои истиқоматимонда омадем. аз сабаби ки ха квартира уже хезондан. мо и пулои калона надоштем ки спорему мақсад квартира шинем. айри нобуди пул мо омада дар омадем. мушкили марбут ба лифт ва камбуди обу барқ хоси танҳо ин ширкат нест. баъзе дигар аз биноҳои навбунёди баландошона дар душанбе айни ҳамин мушкилро доранд. дар баъзе аз ин биноҳо ҷои лифт ҳанӯз холист ва метавонад барои сокинон аз ҷумла кӯдакон хатарнок бошад.